дуруд ҳамдиёрони азиз, мо Бахтиёр Шохев ҳастам. имрӯз ина тавои мо назди мо тавбат гирифтанд. шукри худо, ай тавбатҳои мо розӣ ҳастанд. вақте ки ҳоли мо корда набудем, писарам Диловар тавбат ча давом медод. хела хуб шидам. вақте ки мо хумо пайдо шудем, баъд корда биромадем, ӯ гуфт бачаҷон, ҳамин дасти худат нараса, ман ҳеҷ бовар надорам босоз шам. бо 2-3 рӯзга худам қатиш кор кардам. имрӯз хай шифо ёфтагия хушрӯ, ай мо миннатдорай. ина хай бо худаш чизе гапе бига. чихе будена, чихе шидем. Салому алейкум. Ман мизоҷ, яъне патсиент ам акай Бахтиёр Шохев. баланд аст. Ана 3-4 рӯз шуд, 3-4 сеанс иштирок кардам. Мана тавбат гирифтан, 1000 марта шукр. 1000 марта шукр, саломатӣ хеле бешуд аст. Агар 1-2 рӯз дига биям 100% мешавам. Ана бисёр ризоманд ҳастем аз ҳамин табиб, духтур ё ин ки чӣ гӯем, устои миён. Касе миёнаш дард мекунад, агар муроҷиат кунад, иншоаллоҳ аз худо пир умед дорем ки шифо ёбад. вақти тавоим тавбат омада буд, баъд ман писарма гуфтагим ки ҳами касал ихлос кард шифо меёбад, ихлос накард шифо намеёбад. баъзеш сум надоранд. ҳами та бугӯ ки мара суми та дар кор нест, лиш би ту соз ша, ӯ худаш сумат метия. шукр. сами главне ки инсон бояд ихлос пайдо кунад. ина шукр, имрӯз дар маркази Шоҳиёр ҳастем. ина тавбатҳои мо барои тавбатҳомон, мо дар суми шумо дар кор нестем. мо барои тавбатҳои худмон ваъда метем ки коромона ҳалол мекунем, коромона тоза мекунем. аввалаш худованд худаше, дуюм мо сабаб мешем. ина марҳамат Диловар ҳастай дар Шоҳиёр, ина ман ҳастам, мо 2 нафарем. касе ки хоҳишманди тавбаткунӣ ҳастен, марҳамат биёен. мо дар саломатии шумо дар корай. аввал саломатитон дар корай, баъд хайр розӣ мекунем дар охир. худо ҳамата шифо буда. раҳмати калом.